салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед. Ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародарон ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтоне ки реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экрана WhatsApp ҳастанд. Метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. Opel Astra G хечбек аст бародарон. Солаш 2008 сол аст. Сӯзишвориш бензин, кузов хечбек. Объем 1.6 инжектора, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. Мошин бародарон краскаш тоза. Мотор, коробка ходои 100%, ягон ҷо задагӣ пӯстагӣ надора. 4 та форсунка мега экономичн дора. 4 та диска балони нав дора, 11 моҳ ҳуҷҷат дора. Утилизатсия ҳамаш 100%. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, Нарша 69 та мега. Харидори айни боша бо муомилаи хуб дора. Касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурратар айсёби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат бародарон барои дастгириятон. мошини дигари мо боша бародарон Mercedes 190, кузофи 190, солаш 92 солай, сӯзишвориш дизел, объем мотор 2, коробкаш механик. ҳолати мошин находум, мошин 100% кор мекунад. Миличёвка бародарон камтар кор дора. мошин мотор 100%, ягон расходи зиёдӣ надора. Утилизатсия дора, ҳуҷҷатҳои соднаш бучидагӣ. Мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, Нарша бародарон 25 000 сомон мега. Харидори айни боша бия мега мошина бина бо камтар муомила дора. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратар айсёби мошин дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтоне ки реклама дошта бошед, дар WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. мошини навбатии Daewoo Nexi, солаш 96 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародарон нахадом, мотор, коробка ходовиш 100%, мотор, коробкаш Astra G задагӣ, ходовиш 100%, утилизатсия дора, ҳуҷҷатҳои солнаш бучидагӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Наша 9500 сомон мега, бо камтар савдо дора. касони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародарон Opel Astra G карван астай. солаш 2000, сӯзишвориш газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародарон находуай, мотор, коробка ходови соз, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай, утилизатсия дора. ходовиш 80-90% ҳастай бародарон. 4 та балони нав дора. кузоваш камтар бародарон сарапи надошта, миличёвка бародарон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Наша 50 000 сомон мега. харидори айниқ боша савдо танҳо назди мошинда бародарон. илтимос мега беҳада занг назанед. касони харидори айниқ ҳастед, биёй ай пеш, камтар муомила дора. харидор бошед, рақамҳои соҳиби мошин рӯи экрана ҳастанд. Opel Astra F аст бародарон хечбек. бародарон мошин бениҳоят краскаш навай, ягон сабабпина надора. салоншам тоза, мотор, коробка ходовиш беҳтарин аст. мошин сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечбек, объем мотор 1.6. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт, Нарша 26 000 сомон мега. мошин бародарон мошини тозаҳай, харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экрана метавонед ки муроҷиат кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон.
мошини дигари мо боша бародаро дути ҳастай Opel Vectra B солаш 97 сола, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин дар ходо бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, краскашам тоза, мотор коробка ходовисоз, салоншам ҳолати хуб дар қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 25000 сомон мега, бо камтар савдо дорад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамро рӯи экран занг занед, маълумоти параттар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бародаро якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.